духиҳои шумо стойки нестанд, бӯй надоранд. фарқи духиҳо аз парфюмерная вода ё туалетная вода дар чист? бисёриҳо ҷавоби аниқ надоранд, барои ҳамин эътирозу нозу баҳонашон бисёр. фарқи якум таркиб. духиҳо таркибашон аз 30% консентрант ва 70% дигар обу спирт иборад. парфюмерная вода аз 5% то 17-19% консентрант вобаста ба брендаш ва боқӣ монда обу спирт аст. фарқи дуюм бӯй. духиҳо стойки мешаванд, нархи қимат доранд. нотаи духиҳо ба бадан наздик садо метиҳад. парфюмерная вода бӯи баланд, яркӣ, нотаи равшан ва шлейфи устувор дорад. тез ба димоғ мезанад ва тез гум мешавад. духиҳо аз 24 соат зиёдтар дар пӯст меистад. парфюмерная вода аз 2 соат то 8 соат. парфюмерная водаҳои аввалин барои шахсоне тайёр шуда буд, ки характери махсус доштанд, бадҷаҳл буданд ё аллергия доштанд. сарашон аз бӯи дурудароз дард мекард. агар шумо бисёр энергична ҳастед, табатон зуд иваз мешавад. барои болидагии рӯҳ беҳтарин маҳсулот парфюмерная вода аст. худатонро хуб ва ширинии ҳаётро нағз ҳис мекунед.